ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахште ҷ. Дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанд намуд хона, замин, квартира ва як 25 та гӯспанди фурӯшӣ роҳӣ карданд, ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Инчунин заминои фурӯшиам аз территорияи Душанбе роҳӣ кардаги ҳастанд ва хонаҳои фурӯшӣ ва квартираи фурӯшӣ бо нархҳои арзонам ҳастанд. Агар шумо дар охали хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин чизе ки барои фурӯхтан бошад, барои реклама кардан, маромат сурат маълумотча дар WhatsApp имои крамода роҳӣ кунем. Мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. Дар имзо навораи заминои фурӯшӣ аз территорияи Душанбе, хонаи фурӯшӣ аз территорияи шаҳри Бухта, территорияи шаҳри Дусонази, территорияи Вахш, территорияи Кӯлоб, Ваҳдат, Тисо, Рудаки, Дусонази ва Ёҳу ва дигар тарафҳо ҳастанд, ки бо нархҳои арзон. Инчунин хонаи фурӯшӣ аз территорияи шаҳри Бухтарам ҳастанд. Ва ҳастанд квартираҳои фурӯшӣ аз Душанбе якчандта ва аз территорияи шаҳри Бухтар, Ваҳдат, Тисо ва дигар тарафҳо. Обшиви замин, квартира, хона дар навор ҳастанд, ки бо нархҳои арзон. ва дӯстон азиз, курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 121 сомону 50 дирҳам. навор асар мекунем, баромада то охираш тамошо кунем. мегзарем ба якум хонаи фурӯшӣ. дӯстони азиз, аниқтараш замини фурӯшӣ ҳастанд, ки қарор дорад дар шаҳри Душанбе, тарафи Болошаҳр, тарафи 9 километр, яъне ки Роғуниё. дӯстони азиз, обшини шаҳри Душанбе, Болошаҳр, 9 километр, тарафи Роғуниё. 8 сотиқ замин маслиҳат дорад, ки временка ҳаст. дӯстони азиз, обсвечам ҳаст. дӯстони азиз, хобгирдашта одамо зиндагӣ дорад. дӯстони азиз, ва ҳуҷҷатам дорад, яъне ки сертификат ва дигар чизо дорад. фундаментҳои хонаҳо ҳамаш рехтаги проектош аст. дӯстони азиз, метавонед ки хонатонро бардорен, ҷои хуба мегӯяд, ҷои ободия, бо мақсад маълумотша мегирен. хона дастсрочно мегӯяд фурӯхта мешавад, бо рубл 700 000 рубл мегӯяд соҳибаш, боз камтар муомила мешавад. бо сомонӣ гирем агар ҳамин тақрибан 84-85 ҳазор сомон мешавад, яъне ки нархи арзон катия 8 сотиқ замина рубл кати нархша мега 700 000 рубл бо муомила мешавад. якумаш рақамҳои мегафон дастӣ ахираш 2626, дуюмаш рақамҳои Россия промой WhatsApp дорад, ки рақамҳои Россия тоқа WhatsApp кор мекунад, бо хай маълумотча мегирад ва дигараш рақамҳои Тоҷикистон ҳастанд. ҳамаи шартош муҳайё фундаментош рехтагӣ тарафи Душанбе, Болошаҳр, 9 километр, тарафи Роғуниё. ягон савол то боша, ягон маълумотои иловагӣ хоҳед агар оиди ҳамин замин фаҳмидан, барома занг занед, бештар маълумотча гирем. мегзарем ба дим эълони навбатӣ. дӯстони азиз, 25 та гӯспанди фурӯшӣ ҳастанд, ки яъне 23 таш гӯспанда, яъне ки гӯспанда ва 3 дагаш қушқор ҳастанд. ҳамашон мақсад калон ҳастанд, мақсад ки гӯспандои хонагӣ, мақсад ки хеле ягон барои бизнес нест, барои бизнесмен нестанд. гӯспандои худашон калон кардаги, яъне ки срочно мегӯяд, бо сабабҳои мушкилӣ мегӯяд, яъне ки сум дар кор мегӯяд, мефурӯшем. обшин 25 та 3 таш қушқор ҳастанд, 3 дагаш гӯспанда бо 18 та дигаш мегӯяд, мақсад ки уже мегӯяд, мақсад ки мезоянд, мегӯяд, яъне ки 18 таш уже ҳами мақсад ки бақаби мезоидиянд, ҳами хел ишам қаттишон масад метиянд. хоб обшин ҳамаш 25 та, нархаш мегӯяд 2001 донаш, ҳамаш 50 000 сомон мешавад. дӯстон азиз, ва қарор дорад дар ноҳияи Рашт, яъне ки Ғармда. ҳамаш 50 000 сомон ҳастанд, ҳамаш 25 дона, дӯстон азиз, яъне калон ҳастанд. обшин зурам мегӯяд соҳибаш. промои рақамҳои Россияи кор мекунад ва дар рақамҳошон WhatsApp доранд. аки бо хай хати хичон мақсад ки нашуд сумуш бо муомила мекунед, маромад занг занед, срочна бо ҳамин гуфтагишон бо хачон муомила мекунед, срочна. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ ҳастанд. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Бухтар, аз бозори Ҳоҷшариф тақрибан 3 километр то хонара паворити аэропорт. дӯстон азиз, ноҳияи Кушониё дохил мешавад, ҷамоати Бӯстонқалъа. 10 сотиқ замин маҳсулот дорад, ки обшим 8 дар хонаи нав кардаги ҳастанд. хонаҳо ҳамаш бо ғишти пухтаи аз ҳисор овардаги, яъне ғишти якум соти аз ҳисор овардаги ҳастанд. хонаҳо полни проектҳои дуэтажа, проектҳои нав кардаги, хонаҳои баракаш ҳамаш 8 дар хона. ҳоҷатхона, баня, ошхона дуруни хона ҳастанд. боз дар берунам ошхона, баня, кухни отдельни ҳастанд, ҳам летни, ҳам зимни, яъне ки ҳам дурунда, ҳам берунда. кондитсионер, термиз, телевизор ҳама чӣ дорад. ва дарахтони мевадиҳанда дар рӯи ҳаволи поли худ, навеси ҷои мошинмонӣ, навеси бо тобистона барои хӯрдан, хоб обсвет пастияни аст. дӯстон азиз, боидатага зали 12 метрам дорад. хона мега дастсрочно фурӯхта мешавад, бо нархи 620 000 сомонӣ бо муомила дорад. дӯстон азиз, ҳуҷҷат ҳамаш 100%. хона ремонтҳои замонави бо сифатҳои аълокати, яъне ки сифатҳои маҳсулотҳои аълокати ремонт кардагиа. якумаш рақамҳои дастӣ Вавилон, ахираш 89 WhatsApp ҳам дорад, ҳам ҳардуш кор мекунад. ва дуюмаш рақамҳои Мегафон, ахираш 88 кор мекунад ва WhatsApp ҳам дорад. ягон савол то боша, ягон маълумотҳои иловагӣ хоҳед агар оиди ҳамин хона фаҳмида, шумо занг занед, ба шумо ҳамаша соҳибаш фаҳмода метавонад. бо ай нархи гуфташон муомила савдо мешавад, маромад занг занед.
بعد دوستان عزیز شما هم اگر چنین خونه‌های فروشی کوارتیر زمین ماشین یگان تکنیک کمپانی یگان محصول آپارات چیزی که برای فروختن باشه مرامت رقم بوده 885 1220 در یک ما در ویدیو آینده فروش در رقم میگذاریم با چهارم خانه فروشی. خانه فروشی نازی حولگی است دوستان قرار دارد در شهر کلوب در کوچه کاروانگذار. دوستان عزیز گفتگوی معلومات و از دو طرف میگد راه دارد هم از بالا هم از پایین. شهر کلوب کوچه کاروانگذار معلومات پورش میگیرین. 7 سوتیق زمین مساحت دارد که آبشیم 6 در خانه میگد کردگی است. آشخانه بانیا کوخونی همه چی دارد دوستان عزیز و باز پادوالم آب هم است و даврӯзаи нав часпондагӣ аст ва хонаҳо ремонтҳои беҳтарин ҳозира дорад. гирдивараш маҳкам рӯи ҳавлии стяжка ҳамаш қоидави ҳамаш дар сурат маълум аст. дастрош намегад фурӯхта мешавад бо нархи 475 русумонӣ ки боз муомила ва савдо ҳам дорад. хоб рамои рақамҳои россия дӯстони азиз кадом то ки мехарем бештар маълумотро аз ин рақамҳо гирем бо аз ин нарх мегад муомила савдо ҳам дорад ва ҷои хуб аст. دوستان عزیز نگفتم که شما هم اگر ایگان جو با شما خانه زمین کوارتیر که لازم باشه مقصد که میخرین در کامنتر تنها نویسین ما در ویدیو آینده از فروشنده با شما جدا کرده پیشکش میکنم. شما هم لایک را فراموش نکنید گذارید نواری ما رو تا آخرش تماشا کنید. میگذاریم با پنجم خانه فروشی. خانه فروشی نازی حولگی نوبتی است قرار دارد در نویه وحش دهه شرشر. دوستان عزیز 10 سوتیق زمین مساحت دارد که 3 در خانه کردگی است که حجتخانه آشخانه بانیا کوخون عزیز و یک تا کلیدور یک تا ویرانت هم دارد. دوستان عزیز خانه ها میگد 90% میگد ریمون کردگی است یعنی که بسیار خانه‌اش آبوی زدگی است. خیلی بعضیش بو خختون نمیبم خیل آبشون گرد خانه محکمه خانه نوساده خانه های پروژه دو اوشنه بالاش هم مقصد که کلیشش هم رنگ منصب داره. خب خانه دستروش فروخته میشد با نرخ 255 رسومانی که باز معامله سودو دارد. شنویه وحش دوستان عزیز دهه شرشر آب سوید میگد پستیه نمیگد صاحبش هم خیلی معلومات نیسته. خب رقم‌های مگافونی صاحبش کدوم شما که میخرین بیشتر معلومات از همین رقم‌ها گیرین. از شما خواهش داریم که همین سیلکه نواری ما رو در ایموتون واتساپ تلگرام مقصد که تیک توک سیلکه نواری ما رو پدیدش کنین. میگذاریم با ششم کوارتیر فروشی. کوارتیر فروشی است دوستان قرار دارد در شهر دوشنبه تریتوریای زرنیسا. دوستان عزیز پیش تاکسی حصار. دو خانگی کوارتیر است که در ششم ماشین قرار دارد 55 کوادرات متر. ремонт ҳои беҳтарини замонавӣ кардагӣ аст. оҷатхона ошхона бания кохунӣ калидор дорад ва нархи квартира 280,000 сомонӣ аст. бо ҳақиқатчон муомила мекунен. рақамҳои соҳибшон мегафон аст. дигар маълумотша нагуфтиянд. дуруни квартира дар сурат маълум аст. ягон саволу иловагитон боша агар шумо харидор ки бошен бо занг занен маълумотша гирен. ва нагуфтанам ки шумо дам агарам хали квартираи фурӯшии хонаи заминӣ замини холӣ ягон аппарат ягон техника ягон маҳсул ягон меваги ягон говмол чизе ки барои фурӯхтан боша агар барои реклама кардан марҳамат мо реклама мекунем. сурат маълумотша дар мо роӣ кунем. достони азиз реклама мекунем ва лайкҳоро фаромӯш накунед гузоред навори моро то охираш тамошо кунед. мегзарем ба ҳафтум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри ваҳдат. достони азиз хоб деҳаи тангаи боло 3 сотиқ замин масоҳат дорад ки 3 дар хонаҳои бараки фасона кардагӣ аст ки бо ремонтҳои замонавӣ. шаҳри ваҳдат достони азиз деҳаи тангаи боло хоб заминаш хеле майда мешавад бо хонаҳои фасона кардагӣ аст. тагаш подвалш кати хеле проектҳо ва 3 дар хона ремонтш кати нархаш мега 200,000 сомонӣ аст бо муомила дорад. нархи хона 200,000 сомонӣ аст. достони азиз рақамҳошон мегафон аст. ягон саволу иловагӣ ягон маълумоту иловагӣ хоҳен агар оиди ҳамин хона фаҳмидан марҳамат занг занен маълумотша гирен. аз кадом ноҳия аз кадом шаҳр аз кадом дӯстона деҳа қишлоқ ба шумо замин хона квартира лозим боша нависед дар комментария. агар мо ёфтем дар видео оянда пешкаш танҳо дар комментария мо нависед дар ватсап не. агар ягон чизи фурӯшӣ боша баъд метавонед ки дар ватсап мо сурат маълумотро роӣ кунем. мо дар видео оянда ҳамин хер реклама карда видео карда пешкаш мекунем. мегзарем ба ҳаштум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. дӯстон қарор дорад дар шаҳри кулоб пеши мактаби 37 гуфтагӣ аст. соҳибшо кадом ҷамоат маҳаллаша нагуфта фақат маълумотшам хеле соҳибаш нависта. шаҳри кулоб болои мактаби 37 хонаи коробка аз нархи арзон срочна 12 сотиқ замин масоҳат дорад ки 3 дар хона кардагӣ аст ки бо калидораш. хонаҳо болош пӯшондагӣ аст мақсад ки фақат дар трезаву паталок модагӣ дигамаш кардагӣ аст. хеле маълумот чахтон мегирен. нархаш мегӯяд
70000 сомонӣ аст дӯстони азиз бо мегӯяд ягон сум муомилаи хубам мекунем срочно мега сум дар кура нархаш 70000 сомонӣ аст шаҳри Кӯлоб болои мактаби 37 ва 12 сотиқа замин хонаи коробка фақат шкатур монтаж ва дар тиреза дига корош мондагӣ аст. خب این رقم‌های مگافونی صاحب شونه کدوم شما که می‌خرین زنگ زنید بیشتر معلومات از همین رقم‌ها گیره فقط شما لایک فراموش نکنید تا آخرش تماشا کنید. میگذاریم بر نهم خانه فروشی نازی حولگی نوبتی است قرار دارد در شهر دوشنبه دوستان عزیز. خب تریتوری بازار کوشانیون از روی کلان میگه دوستان عزیز از روی کلان تا همین خانه را میگه 600 متر میگه راه است. شهر دوشنبه نزدیکی بازار کوشانیون. دوستان عزیز ҳамагӣ 1.5 сотиқ замин дорад ки 1.5 сотиқ замин 3 дар хона кардагӣ аст ки ҳоҷатхона ошхона баня кухнӣ дорад 3 дар хона қати калидор ошхона баня кухнӣ достони азиз ванна туалет адени ва 1.5 сотиқ замин хоб гирди хона пол ниход маҳкам ремонтҳои беҳтарин маршрутка мегӯяд пеш хона мегӯяд мегзарад ягум ҳамаи направления мегӯяд мақсад ки маршрутка ҳастае. خب خانه دستفروش نمیگد فروخته میشد با نرخ 450000 سومانی که باز معامله دارد 450000 سومانی است رقمش است مقصد مگافون یگان سوال تو باشه یگان معلومات ایلوگی خواهید نگر مرامت زنگ زنه فقط نواری ما رو پلیس کنید و لایک کنید البته که گذارید. بگذاریم بعد دهم کوارتیر فروشی است دوستان قرار دارد در شهر دوشنبه تریتوری دوستان عزیز خوواینی گرادوک دوستان عزیز نوبهار опшн гипразем духонага квартира аст ки дар якум ошина қарор дорад 43 квадрати метр бо обсвои таъмин аст ҳоҷатхона ошхона баня кухнӣ термис дорад достони азиз ҳамчунин кондитсионер телевизор шифонер стиральная машина холодильник холин ҳастае дом худаш 6 ошона дом аст дар якумаш қарор дорад достони азиз 43 квадрате ҳамаш мегӯяд садфоиз ремонтҳои беҳтарин дорад вайни гарадок доми навбаҳор достони азиз духонага ҳуҷҷатам дорад 100%. дастфурӯш намегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 385000 сомонӣ ки бо муомила савдо дорад. кадоми шумо ки занг мехаред маълумот занг занед бештари маълумота аз ҳамин рақамҳо гиред. мегзарем ба 11 квартираи фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри ваҳдат пеши гулистон дӯстони азиз бозорчаи гулистон. خب духонага квартира аст ки дар якум ошона қарор дорад 65 квадрати метр доми 6 ошона аст дар якумаш қарор дорад духонагаи 65 квадрат бо обсвои таъмин аст ҳоҷатхона ошхона баня кухнӣ термис достони азиз инчунин кондитсионер холодильник телевизор хова стиральная машина дигар чизо дорад қатиш меистад ва ремонтҳои хуба инчунин ҳуҷҷатам дорад достони азиз ҷои хуба мегӯяд дастфурӯш намегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 275000 сомонӣ ки боз муомила дорад. промои рақамҳои тисел ва дар рақамҳошон ватсап ҳам дорад. агар ки одамое ки мехаранд мегӯяд аз ҳама хубаш мегӯяд дар ватсап мегӯяд нависанд ҳамаша ба шумо мефаҳманд. агар ки суми налич боша бо муомила дорад. шаҳри ваҳдат бозорчаи гулистон бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъмин ай ҳама чи кондитсионер телевизор мақсад ки холодильник мебел дора мегӯяд соҳибаш кухни гарнитур ҳам доштае. марамат занг занед достони азиз чӣ реклама мебошад марамат рекламатон аст сурат маълумотро мо реклама мекунем ва ин буд навори имрӯзаи мо то видеои оянда худо нигоҳбони шумо.